وسعت بخشیدن تدبیرهای آبادانی و بنیادکاری با استقبال جشن 30 سالگی استقلالیت دولت جمهوری تاجیکستان در دهات تگابه ناحیه رشت صاحبکار محلی غیور جورابکوف با اهل فرزندانش برای برطرف نمودن مشکلات ساکنان در سمت راه و نقلیات تعمیر و نوسازی راه محلی را آغاز کردند. همکارمان سمندر اسکندرزاده از جریان این تدبیر نیک گزارش آماده نمودند. роҳи мазкур 3,5 километр буда аз деҳаи тагоба оғоз гашта то деҳаҳои дуоба ва каландаки деҳоти тагобаи ноҳияи раштро дар бар мегирад. ин се деҳаи деҳоти тагоба аз маркази ноҳияи рашт дар масофаи наздики 50 километр ҷойгир буда сокинон то ба имрӯз аз набудани роҳи ҷавобгӯ ба талабот дар ҳама фасли сол ба мушкилот дучор мегаштанд. бо мақсади бартараф намудани мушкилоти сокинон ва саҳм гузоштан дар ободии маҳал соҳибкори маҳаллӣ ғайюр ҷурабек бо аҳли фарзандонаш тасмим гирифтанд ки дар доираи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва эълон гардидани солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ роҳи мазкурро пурра навсозӣ карда ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ намоянд. қариб ки сени соли 75 боло ҳастем дар ҳамин қишлоқи мо зиндагӣ карда истодем. бисёр азоб буд, машаққат буд, рафту омад бисёр мушкил буд. ҳатто дар фасли зимистон ки барои ягон касалӣ мешуд ягон шахса бурдан тамоман имконият набуд. барои ҳамин имрӯз барои мардум як коре карда истодаанд ки мардум аз ҳамон азоб аз ҳамон машаққате ки мекашанд имрӯз халос шуда истодаанд. айни замон корҳои сохтмонӣ дар ин иншоот оғоз шуда мутахассисон бо истифода аз техникаҳои соҳавӣ ба таври густурда фаъолият доранд. дар ин баробар сокинон низ тавассути ҳашарҳои дастаҷамъона дар ин тадбири нек иштирок доранд. то имрӯз дар ин масир корҳои тахту ҳамворкунӣ ба анҷом расонида шуда сангу шағалпӯш намудан шурӯъ гаштааст. умуман ҳар як сокини ноҳияи рашт бо назардошти муҳимият ва зарурати ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат худро барои саҳмгузорӣ кардан дар пешрафти гӯшае аз меҳан масъул медонанд. равнақ ёфтани омодагиҳо ба истиқболи ҷашнҳои милливу мавриди истифода қарор гирифтани иншооти таъиноти гуногун ҳамагонро аз хизматрасониҳои беҳтар дар ин самт баҳравар менамояд. мардуми мо бо масъулиятшиносии баланд ва ҳисси баланди ватандорӣ кӯшиш мекунанд ки дар ободии ватан дар ободии яке гӯшаҳои диёри ҷумҳурӣ саҳми худро гузоранд. махсусан имрӯз бо ташаббуси соҳибкор ҷурабеков ғайюр 3 километр роҳи байни деҳаҳои тагоба ва каландак аз навсозӣ шуда истодааст. дар таъмири роҳи мазкур сангу шағал аз канори дарёи наздики деҳаи дуоба тавассути техникаҳо оварда мешавад. барои ҷавобгӯ будан ба талаботи муосири роҳсозӣ маводи дастраскардашуда пайваста назорат карда мешавад. як роҳе ки солиёни дароз бетаъмир буд ва раву омад дар оҷо бисёр ҳам мушкил буд. соҳибкорон имрӯз иқдом гирифтанд ки он роҳро таъмир кунанд ва имрӯз мо дар соҳили манадарё тавассути зиёда аз 10 адад техникаҳои соҳавӣ кор карда истоданд ва мутахассисон сафарбар шудаем ба ин хотир ки ба сифати аъло ҳаракат кунем ки ин иншоотро ба пуррагӣ ба анҷом расонем. бо пуштибонӣ аз сиёсати созандаву бунёдкоронаи роҳбарияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон соҳибкори маҳаллӣ ғайюр ҷурабеков бо аҳли фарзандонаш дар деҳоти тагоба ҳамзамон ба хотири таъмини пурраи сокинони ин минтақаи кӯҳистони мамлакат бо нерӯи барқи доимӣ дастгоҳу таҷҳизоти соҳавиро низ дастрас карда корҳои ободониро идома медиҳанд. ин рӯзҳо таҳти роҳбарии хиратмандонаи сарвари давлат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон соҳибкорони ноҳияи рашт корҳои ободонию созандагиро идома медиҳанд. натиҷаи корҳои ободонию бунёдкориеро ки аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ ғайюр ҷурабеков бо аҳли фарзандонаш дар ин минтақаи кӯҳистони мамлакат анҷом дода шудааст имрӯзҳо аллакай натиҷаи некро рӯи кор оварда сокинони маҳаллиро барои анҷоми тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ ба хотири беҳтаршавии инфрасохтори деҳот ва баландгардидани сатҳи некуҳаволии мардум водор кардааст. дар муддати 30 соле ки истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон қайд карда мешавад қайд мекунем ҳеҷ гоҳ мо ин қадар муваффақият ин қадар ободӣ ин қадар ободиҳое ки дар ноҳия умуман дар ҷумҳурӣ шуда истодааст ҳеҷ гоҳ набудем. ҳама ин аз сиёсати хиратмандонаи ҷаноби олӣ ҳастанд. пас аз мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани роҳи мазкур мушкилоти сокинон дар самти интиқоли молу маҳсулот ба рафту омад бартараф гардида ҷиҳати авҷ гирифтани корҳои ободонию бунёдкорӣ дар ин минтақаи кӯҳистони мамлакат заминаи мусоид фароҳам оварда хоҳад шуд.
ҳамаи пешравиҳоро сокинони ноҳияи рашт аз дастгирию ғамхориҳои давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон нисбат ба соҳибкорон ва рушд бахшидани бахши хусусӣ дониста бо ҳисси баланди масъулиятшиносӣ талош доранд ки дар ободии тоҷикистони соҳибистиқлол саҳмгузор бошанду ҷашнҳои миллиро бо дастовардҳои беназир дар сатҳи баланд таҷлил намоянд. Самандар Искандарзода, Маҳмад Саиди Камол, Ахбор.